раванҳо ва таҳаввулоти асри 21 фазои комилан нави замони соҳибистиқлолии талаботи рӯзафзуни ҷомеа ба иттилои дақиқу саривақтӣ ва тарғиби ҳадафҳои олии халқу ватан аст. ҳамаи ин аз ҷумлаи аҳдофест ки бо таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зарурати дар соҳаи алоқаи мамлакат амалӣ кардани ислоҳоти куллиро пеш овард. инак тадбири навбатӣ дар самти баландбардоштани сатҳу сифати фаъолият ва имконоти техникӣ. Системаи алоқа ва технологияҳои рақамӣ бо тарҳи навтарин аз рӯи нақшаи мукаммал фаъол мегардад. низоми алоқа ва дастрасӣ ба интернет бояд гуфт ки то имрӯз маҷмӯан интернет дар ҷумҳурӣ аз ҷониби 6 ширкати хизматрасониҳои алоқаи мобилӣ ва 15 ширкати хизматрасониҳои алоқаи нуқилӣ таъмин мегардад. иқдоми нав ҳамакнун дастрасӣ ба интернет ташкили хатҳои алоқаи байналмилалӣ алтернативӣ бо эътимод ва табдил додани қаламрави ҷумҳурӣ ба минтақаи фаъоли транзитӣ беҳтар хоҳад шуд. дар ин самт аллакай аз оғози соли 2025 хадамоти алоқа ҳамкориро бо операторони алоқаи барқии як қатор кишварҳои хориҷӣ низ тақвият дода тарҳи навро роҳандозӣ менамояд. рушди технологияи муосир ва хизматрасониҳои замонавии электронии тақозои замон аст ки дар кишвари мо низ баҳри дастрасии фарроғ ба имкониятҳо роҳандозӣ мешаванд, аз ҷумла дар алоқа ва низоми технологияҳои рақамӣ. тараққиёти босуръат бо таҳаввулоти навбанав, инак тақозои ҳамкадамӣ бо замон, оҷилият ва ҳамоҳангист ки дар ин раванд бояд низом ва тартиб низ такмил дода шавад, зеро рушду пешрафти тамоми соҳаҳо бе технологияи муосир ғайриимкон мебошад. ҷумҳурии Тоҷикистон кишвари мо бо пешоҳангӣ аллакай шинохта шудааст. дар раванди ҷаҳонишавӣ имрӯз Тоҷикистон низ дастовардҳои хос дошта бо дар назардошти рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ, аз ҷумла муҳайё сохтани имконоти боз ҳам бештару хубтари зист барои аҳолӣ тадбирҳои муассирро роҳандозӣ менамояд. масалан, ҳадафҳо дар самти татбиқи ҳукумати электронӣ. ин тасмим бо мақсади мукаммалгардонии кору хизматрасониҳо пеш гирифта шуда дар як вақт бо таъмини суръат ва сифат иҷрои амалҳои заруриро таъмин менамояд ки вақт ва ҳам хароҷотро коҳиш хоҳад дод. солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия бо дар назардошти равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи имкониятҳои технологияҳои рақамӣ дар иқтисодиёт ҳадафи нав аз соли 2025 то 2030 эълон гардид. 5 солаи минбаъда ҷиҳати пешбурди иқтисоди рақамӣ бо дар назардошти самтҳои муҳим таҳрезӣ гардида ба такмили фаврии заминаҳои ҳуқуқӣ ва қабули санадҳои дахлдор дар самти гузариш ба иқтисоди рақамӣ, инкишоф додани инфраструктураи рақамӣ то ба суръат ва сифати алоқаи 5G, рушди марказҳои коркарди маълумоту махзани мукаммали миллии он, рақамикунонии пурраи хизматрасониҳои давлатӣ ва ташкили манбаи ягонаи хизматрасониҳо диққати аввалин дараҷа дода мешавад. дар ин раванд бо ҷалби сармоя тарҳҳои мукаммал амалӣ мегарданд. таҳаввулоти нави технологӣ 30 мегабит сония ин нишондиҳанда то охири соли 2025 аст. дар 3 соли минбаъда ин рақам ба 100 мегабит сония расонда мешавад. мутобиқ намудани сатҳу сифати хизматрасониҳои алоқаи мобилии ҷавобгӯи талаботи муосир ба таҷдиду навсозӣ ва бунёди майдонҳои нави истгоҳҳои базавии алоқаи мобилӣ дар мадди назар аст. амалисозии технологияи навтарини рақамӣ ва роҳандозии тарҳҳои нав ки минбаъд дастрасии хизматрасониҳои низоми алоқаро ба аҳолӣ бо сифати баланд таъмин хоҳад кард, аз дастовардҳои назарраси даврони соҳибистиқлолӣ маънидод мегардад. 95% ин шумораи истифодабарандагони интернети мобилӣ аз ҷониби аҳолӣ аст, аммо сол аз сол шумораи аҳолӣ ва истифодабарандагони интернет зиёд мегардад ки бо дар назардошти он операторони мобилӣ саривақт ҳудуди фарогирӣ ва майдонҳои насби истгоҳҳои базавӣ ва иқтидорҳои техникии худро бояд зиёд намоянд. бо ин мақсад хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо операторони мобилӣ нақшаи мушаххасро таҳия карда бо ҷалби сармояи иловагӣ марҳила ба марҳила масъалаи сатҳу сифати хизматрасонии интернетро дар ҷумҳурӣ ҳаллу фасл менамояд. тадбири самараноки дигар пайвастшавии бефосила ба интернет тавассути афзоиш додани нуқтаҳои истифодабарии Wi-Fi дар мақомоти хизматрасон ва маконҳои ҷамъиятӣ аз ҷумла дар боғҳои фарҳангию фароғатӣ, бозору фурӯшгоҳҳои бузург, меҳмонхонаву тарабхона, фурудгоҳҳо ва монанди инҳо аст. тарҳҳои ҳадафнок минбаъд ҷиддӣ роҳандозӣ шуда дар муддати кӯтоҳтарин бо натиҷаҳои назаррас ба қайд гирифта хоҳад шуд, аз ҷумла лоиҳаи таҷдиди шабакаи нақлиётии магистралии баландсуръат. вобаста ба ин дар 3 соли оянда гузариши пурраи интернети мобилӣ ба наслҳои 4G ва 5G аз рӯи минтақа, инчунин то 80% таъмини дастрасии аҳолӣ бо интернети нуқилӣ ба нақша гирифта шудааст. дар ин самт дар баробари тасмимҳои муассири ҳукумати мамлакат ҳамзамон иҷрои сифатноки ӯҳдадориҳо аз ҷониби операторони мобилӣ низ тақозо мегардад.
бо мақсади тақвияти рушди бомарон ва устувори соҳа аз ҷониби мутахассисон ва масъулини хадамот лоиҳаи барномаи давлатии рушди соҳаи алоқа дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 таҳия гардида ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод хоҳад шуд. Почтаи тоҷик муосиргардонии фаъолияти ин ниҳод низ афзалияти дигари фаъолияти соҳавӣ пазируфта шуда барои рақамикунонии соҳаи муросилоти почта, инчунин истифодаи он барои вусъати фаъолияти маркетплейсон, тиҷорати электронӣ ва иқтисоди рақамӣ тадбирҳо роҳандозӣ мегарданд. тадбири дигари самаранок дар доираи татбиқи лоиҳаи нав баҳри сифатнок роҳандозӣ ё худ иҷро шудани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ, хизматрасонии минбаъдаи ҳамёнҳои электронӣ, ташкилотҳои молиявию қарзии кишвар ва саҳифаву барномаҳои мобилии хизматрасониҳои давлатӣ тавассути интернет ба таври ройгон роҳандозӣ мегардад. Илова бар ин, дар сурати сифр будани маблағи тавозун ва ба охир расидани ҳаҷми интернет, иҷрои амалиётҳои электронӣ ва ғайринақдӣ пурра имконпазир мешавад. Тадбирҳои андешидашуда ва пешбинишаванда имконият медиҳанд, ки дар доираи солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия, роҳандозии шабакаҳои насли 5G ва фаъолияти муназзами воситаҳои электронии пардохтҳо таъмин гардида, дар ин самт масирҳои мушаххаси пешбурд ва таҳкими ваколати соҳавии хадамоти алоқа таъмин карда шавад. таҳаввулот ногузир аст, дигаргунӣ тақозои зиндагӣ ва замон мебошад. навъоварӣ дар соҳаи низоми алоқа бо пешрафти замон рушд ва инкишоф мекунад. ҷомеаи имрӯз ниёз ба иттилои тоза ва оҷилӣ дорад. ин аст ки усули нав пеш гирифта шуд. навъовариҳое ки дар соҳаи алоқа ба вуҷуд меоянд, ҳадди ниҳоии рушд намуданд, идомаи таҳаввулоти техникӣ аст, ки чун тақозои замон амалӣ карда мешаванд. инак аз ҷониби ниҳодҳои давлатӣ тасмимҳо пеш гирифта шуданд. ҳамакнун баҳри таъмини сифатнокӣ ва дастрасии хушсифат ба интернет бояд операторони мобилӣ низ масъулиятшинос бошанд. Фахруддини Муҳаммадюсуф, Маъруфи Абдуллоҳ, Мамасайди Камол, Ахбор.